То, что нет, ядам до Мадриде, ядам до Японии, ядам до Нигерии, любой джора гаштеси, результат чидест, то, что добиваться кадеси накам. در Европа خدمت نیفتم و نمیدونم که با بعد نمیخوام تاجیکستان برم. В общем, همین کدومه که просто совет همه نقل و همه تعریفات دا 100% باور نکنین. یعنی که баста як реп дора, хорошо там, где нас нет. Хвата да реп сарф мекади, и коро дига намешава? И коро фикр мекунам аз удаш дига наметонам бромада. Мехоҳам бишав, но дига аз удаш бромада наметонам. СМС голосование шава, ба гуфти шумо ҳамин решение ма правильно или нет? Дута фактора, якум фактораш решениятра 100% қабул мекунам ва ҳамун фактор ҳозираш да конфликта байни мухлисо аз байн мебара. И фактори ҳастае ки яъне ҳеч бори ҳеч кара наметавонад дига. Ана. 20 давлати дунёро гаштам. Чени Россия инновационный, яъне технологически развитый. Фикр мекунам фақат Хитой ай Россия да зур. Този Европа брай, уже баъд коғазбозӣ да мегзари, ким чи да мегзари, ба мефаҳмӣ ки ё дар солҳои 90 маҳкам шудагиан оля. Просто прогнози худут. Далери беник созай либо Джокер. И чисто прогнози худут. Ами батли маъруф навик мара як чиза омӯзонд ки далери беник я плюс дора ки да Питер монанди хонашай Джокер метавона ба далери беника бизана. Но далери беник техникаш зурай, гапош зуран, харизмаш зурай. Навме шнапс қати акаи ралик. Чӣ гуфтанӣ? Ман ралика любой вақти дагим максимально тайёр даги. Шнапса ман медонам чӣ кор карда метавона агар ки бикна бовар кун ӯ батле ки худат мевонӣ байни ралик шнапс батли аср мешавад. Мехоҳем ки билет бигирен. Шумо да ягом чи да кор нестай. Да хона ховен либо да ҷои кортунен. Иним номро да занг мезанен айвакасай барори кор ҳама вақт да хизмати мо шумо. Шумо наен офис занг мезанен электрони шумо да билет мегиранд метиҳанд. Уже айвакасай мора аясо зиёд шид ягон проблема неста бачако. Занг мезанен любое время билет ҳастай. салом алейкум бародаро, мо ирӯз бекор шудем, гуфтем дар раҳ рафтестем. Якай доди худо якта интервю бигирем. Бачаҳако кадоми да интерес на ҳамин интервю мо гирифтан, шумо дар ҳамин таи комментария номи ҳамун кумири худтонро бигирен. Мо пастаратса мекунем ки ай мо одамо интервю бигирем. Лекин бародаро, мухлисои ма хайма рақами ҳафтае ку бимонем. мо рафтем аякаи доди худо интервю гирем. Интервю дадри мошин. Ассалому алейкум аканя. Валейкум салом. Чихе брат, чихе? Меша раҳмат. Тен со саломатиё хуб, кор бур нағз? Худоро шукр. ҳазор раҳмати калон ки ака як сухан кардем, сухана дариқ надоштем, нашуд ҳами интервю гириб. Ака касабаи шуморо мо гирифтестем, дар хитса кардӣ? брат, хизмати роз дар реп тоҷикӣ ки ҳастай кадмитра отказ мекунад кур мешавад. хай ҳамура барои ҳамун гуфтум ки дидем ки пока что ягон гап хабар нест, ҳамун тарепи тоҷикӣ намбра нарава. Пока шумо кор дорем, гуфтем ҳамин темара кам мо бибинем. Но ирам ба ёрдами шумо ҳастед, равно совет павет ҳамаш як надай кун. Фикр мекунам агар ки худат ҳозир ами репа дастгирӣ накунӣ, ин қадар реперое ки ин қадар вақт омадан полностью репа бас мекунанд. озамои қайқа хити қуввати дилшон. На самом деле агаро мара месудам фикр кардам агар нафме ягон батл ягон гап хабар накунем ҳамун реперо дигар ака может нигеро андеро ҳамашон вай нашаванд соз ис назгаран соз хитса карди ака.
Акма ягон кас гапи пас баландам гуфтани нестум. Просто чисто мнение буд. Барои мо гуфтум кам ами одамо интервью бигирем, хай мнениёшона бифаҳмем, хай как бы Карол рэп хам организатор бигем мешавад ишмохтонен. Гуфтум якум бояд шумо хеле совет бипурсен дар пеши мардум чанд вопросое ҳаст. Гуфтум аморо битем чӣ хела якал? Ма тайёр брат, ма любой вақт тайёр барои ки хизмат кардагии брат. Ма хитаб бениҳоят қадр медонам. Гап нест акай. Ҳазор вақт тайёр. Короче хай дар чанд саволе мешавад ки магарам ки акаҷон ответ битӣ. Саволои пастай, баландай, чиста якум пешакӣ бахшиш некем, хай ака ответ битӣ. 100%. Ами ози савол именно дар мо кор бори худут меша. То что ядам дар Мадриди, ядам дар Япония, ядам дига дар Нигерия, любой ҷоро гаштеси, хай сафаротон бехатар брат. Амин. Хали результат чидеста то что добиваться кадеси нака. Бай ҳамаи ами гаштагимон ман хиёл кардам ки ягон чӣ маҳаллиш мекунам, ягон зиндагима ягон вобшим чӣ нав кофтум да. Точкаи нав кофтум ки чтобы хидмат дар уҷа биёбам, но рости гап фикр мекунам дар Европа хидмат наёфтам ва намедонам ака бо брат намехоҳам Тоҷикистон бирам. Барои чӣ ман бисёр ба историёта медонам, дар мо историёт мегуфтем ки одам ҷаҳонбир ҷаҳон дида боша, на самом деле ростай. Ман фикр кардам ки просто шумо ҳами гулят биромадагин. Дар история дигатон гуфтем ки возможность ма буд просто биром ҳама ҷоро тамошо кунам. Ман гуфтам хай соз я история дигатонам гуфтагинам хеле баётонам боша агар. Хай ма в общем ҳами кадаме ки просто совет ҳамаи нақлҳо ҳамаи таърифҳо да 100% бовар накунед. Яъне ки баста як реп дора, хорошо там где нас нет калима астай. Яъне дар ҷое ки ту нестӣ хиёл мекунӣ уҷа зуртарай. Лек уҷа мерай ба мефаҳмӣ ки ҳамун ҷои худат соз будай. ҳами кори кардагӣ ози ай лаҳзати гапзанитон маълума, ҳами кори кардагитон пушаймон шудин чӣ? Пушаймон ба фикрам ай гаштан ҳеҷ кас пушаймон намешавад. Лек камтарак ай худам ҳақиқат чим ки ман як бор Москва рафтам, дидам ки то же самое да, типа ҳамун Тоҷикистон хубтарай. Ва ҳозир просто ҳеҷ чиза барои гуфтесам ки чтобы бачаҳако бифаҳманд ки ҳамун ҷое ки дорен может ҳамҷоро сахттар бихапен ягон чӣ мешавад. Некем ММБ дар Питер буд, рафт Америка рафтаг як ҷо рафтага ба филм ки уҷош созе озӣ некем. Ман айтани худам гап зесам. Айтани ММБ ман наметавонам гап зада, баъд ММБ бача ё шай. Сану кӯдак надорад. И гаптонам рост ака, бале, и гаптонам рост, и гаптонам факт. Хай ака ҳама вақт ака медонем ки ман худам мехоҳам ки пешравитон боша, не то что шумо ҳами чиста бачаҳакои хумон чӣ коре мекунанд дар реп, дар дигар ҷо кор, просто мехоҳам ки пешравӣ боша брат. Амин. ҳамин чиз ба фикрам барои ҳамаро басай. Якдигарро хост равиша. Ама ки ози ҳами нашод ҳами иними репа пеш мебурдӣ, ним репа любой кор нашод реп қуввата дар реп сарф мекардӣ, и коро дига намешавад? И коро фикр мекунам аз удаш дига наметавонам биромада. Мехоҳам бошавам, но дига аз удаш биромада наметавонам. Аз удаш биромада наметавонем ба сабабе ки например ютуб пул надодестай или хитон бефарашиден? Не, ами ютуб пул надодестай, баъд бо уже
идея надорум устаревший взгляд да зиндагӣ аста ки уже ҳозира талаботое ки да в общем да ҷавоно ҳастанд ҳамун чизора ҷавобгӯ нестем. И сабаби ғалтидан якмашо сумае дуюмаш ягон чизи чотки придумат накардем, барое ки мо вақте ки ҳамин корро сар кардем бепул хеле результат нишон додем. Ва бо дуюм бор хостем бепул нишон бидем ки уже нагзашт. Барое чи? Барое ки ҳамун корҳои 5 сол 6 сол пешара бо такрор кардани шидем ки намегзара. Бояд бозорро изучат кунем ва уже наметунем. Ида свежа голова дар кораи идеои нав дар кораи на шумо ҳамин корро кардем ва гузаштест. خیلی که شما نفهمید اول او وقت رپیرو موجود نو بودن میخواستن موتیواسیون داشتن در نفهمید در 50,000 روسی لیبا در 100,000 روسی چند تا باتل میموندین لیگا باتل بود اگر اشتباه نکنم ما به پول بود باتلمون تا سال 2018 را به پول بود. مازه پول فهمیدن اوجه دیگه گفتالیشو خطر گرفته دیگه شدن. فکر میکنم او بچه‌هایی که ما قدشون همکاری میکردیم همون پکلینیایی که همون سن و سال اگر بگیری او خیلی سن و سال حاضرن به پول تیارن کار کردن. اینجا در عیب ما نمیتونیم درست همواره استفاده برده. یعنی ما میخواهیم که اما آدمایی که یاش بودن و حاضر уже زن و کودک دارن هموا اولی هم قطیمون به پول رفت آمد کنند که مردکا زن و کودک دارن و زندگی دارن یا چی دیگه میگویی که بیا به پول چیکار. اگر که ما единственный فابریکا میتونیم بشیم فابریکایی که جوانو نوکسبا و یاشورا راهشونا ҳуй кунем худшона нишон бутанд раскрива кунанд таланташона ба дальше бобраванд. Бояд мо фабрика бишем, бояд лигаи дига више биша, лигаи више бояд худд бишем, мо фабрика бишем. мо бачаҳое ки талант доранд худшона ҳуй кунанд наметавонанд ҳуйш кунем а худд бигирӣ зиноҳои баланд буроришон. Агар ки хеле кунем мумкин ки кормон пеш баравад. Лек ҳамаи чилӣ када даҳанд дохтани мо اینم قدر побочный эффект داد. А ты хто наметуни ки ҳар бачаи таланти тоҷика бигири Питер бари. Ана мо метунем ки дар душанбе ва ёро раскриват кунем, а ты давай потенциал бинивӣ дастгириш кунӣ. Агар ки ҳамин мумкин зур шавад. Идея соз. На ранга ҳамин футбол дар якум дар дуюм дивизион бозӣ мекунӣ вақте мебинанд та ништаки мепари мери якум. Ҳозир худд высшая лигаи худд возможностҳоеро бачаҳоро додесае ки хеле возможностҳоро мо ягон вақт надодагем ва додарам наметонем, барое ки ӯ худд деловой одами худд бо бизнеса хуб мефаҳмӣ. Мо максимум талант раскриват карда метонем. خیلی نشد تیمایی که گفته میشه که چاق کنیم از هم دل اگر تاجیکستان بری میشه که همه خیشه و کدومش که نیشتک میشه و خیلی او دام نسام دلی چه بگم او دام دولج موتیواسیا باشه که در گرانیت میره نپمی باتل میکنه. اینجا همه در کمیه که خارجه دا میره و ما فهمید مهمانداری های خطه فکر میکنم уже як чизи хуба мефаҳмада хеле меҳмондориро мебина ва бо мотивасияш мешавад ки бо хуша нишон буда. Бо не то что меҳмондорӣ мешавад ки қатъимон кор кунад агар ки одаме ки например бале ина опыт бигирем маъруф макс мб он ралик ози ралик ҳам уже кор кардеса қатъимон ралик уна ки бо мага яъне ту ҳам бо метавонӣ кор хай таъминшон кунӣ ки битавонанд ҳам хидкит ту дар ҷое меравӣ ки ҳам метавонӣ репта пеш барӣ ҳам кор кунӣ возможностҳои бениҳоят хуб додесаашон ай худо сами главни ҳами вай накунанд чӣ меган намакдон туф накунанд меган ку хай ҳами курнамакӣ накунанд тамом ба қадри хидматот бирасанд. ҳазор раҳмат. ман дига ягон чизи лишни дига дар кор нестай. акай доди худо короче мехостам чанд саволои хеле ништака битимтона ки уже ба фикрам ки тайёрам бошӣ ништак меша.
ҳамин то что ин ҳози хай шумо дар опыте ки ҳози ма кардестам шумо уже дар ким ҷои ма ба фикрам дар рози 0 ҳамин ма решение бировардам ки на самом деле аки шумо чӣ бугум шумо президент футболен ма тренери футбол сеано совет ай шумо мепурсанд чӣ хай шумо президенти рока хайдан дар кор я бывший тренерем ты ҳозир новичок руководитель бале ҳамин ҳози ма хайдем ки я батл мондем смс галасаване хахтон 100% медонем ки смс галасаване пул кол карда намешава ана просто ман смс галасавани ба як сабаби мондагим ки мумкин бисёри одамо бигӯянд ки айрӯи пул мондистам некем ки ира хитонам дар чанд видео гуфтем ки дар смс галасавани баха ягон сумам корам намекуна и каданиам каданам намешава ман смс галасавани ба ӯ сабаби мондагим ки тага например хай нашава ай тарафи реперо ки уну ма не то судид кард иш мара не то судид кард тарафи мухлисо вақте ки ҳамин мбра мо последи мондем мб хай 7-0 бой дода буд аки ма ягон реперам нестам ма ягон ваям нестам лекин бисёриҳо мухлисои мб мара занг задан например ҳар гап гуфтанд ки нахо например 3-1 не 2-1 не 7-0 бойча хай ма гуфтам и мнение ваёй ба мада на самом деле ҳамин қайзадиват кард ки просто типа номи мара агар дар батл бигиранд как будто как сензура мешава хотя шумо бисёри баъд вай карда буден ҳамин батл мемонден номи шуморам дасташ намегирифтанд ҳамун номи хитам вая оценид намекардану просто номи мара гирифтам сензура будай и аки чиста мнение мае ман барои мо решат кардам ки смс галасаване шава ба гуфти шумо ҳамин решение ма правильно или нет изада дута факторай якум фактораш решениятра 100% қабул мекунам ва ҳамун фактор ҳозираш да конфликта байни мухлисо аз байн мебара и фактори ҳастае ки яъне ҳичка бори ҳичка карда наметавонад дигар вай хеле кард хати вай шинос буд хеле мардаки ба смс рӯй ки намефурад хай ҳоз метавонам баҳона бикунам ки мо мухлисошон сум надорем иш уже проблема ваёй дуюм фактор чӣ аст бо якум фактор як плюси дига смс галасавани як плюси дига дора ки ма аз соли 2015 шидагӣ соли 2014 вақте ки акай маэстрода сиёмкоша ман пеш мебурдум ваям хеле конкурсо ташкил мекард якум батла акай маэстро ташкил кардагӣ ва ҳамунҷода медидим ки иқайқа хай человеческий фактор меган и одамия як аз симпатия дора ва и агар ки тилло биёра барои наметова як прикол аст дар инстаграм духтаре ки бачаи маъқулаю бачаа қорачапш мекуна кимш мекуна кайф мекуна а бачае ки гапҳои хушрӯш мега туда придуракш мега и монанди ҳамвай да яъне одаме да камтарак симпатия дошта боши агар г ҳам биёра мегӯ воҳ хушурид ва одаме ки тилло биёра вай мега саграхча нишон додистай ва одамизод ҳамия судёрам и чизора мумкин иногда дарк накунанд иногда ҳис накунанд но иқайқа симпатия чувствуется барои ки ман худмам симпатия иқайқа чувствовать мекунам определённый одам зурам боша хеле намехоҳӣ қабулш кунӣ да мехоҳӣ чӣ барои ки мумкин ягон вақт ягон гапаш туда маъқул нашудагӣ ё ки лицош ба ягон одамеро шум мебинӣ ба ҳамонанда рафтораш хай уже психология одамай рост мегӣ фактор ҳамея ки решение смс худат бениҳоят зурай ва фикр мекунам россия аз рӯи технология аз рӯи инноватсионни проектҳо айвеси европада пешрафтае и гапа ма любой касе ки розӣ нестае ма любой хел исбот карда метавонам хай вақтам ак нест барои ора исбот кардан ма нами 20 давлати дунёро гаштам чени россия
инновационный, яъне технологически развитый, фикр мекунам фақат Хитой ай Россияда зур. Барои ки нахлора мефаҳмам, Хитой слишком бад ака развитие ай. Нашуд любой чиш интернет хати ай. Россияро ҳам хеле ай. Там охина медонӣ. Дистанциони. Този Европа брай, уже баъд коғазбозӣ да мегзари, ким чи да мегзари, ба мефаҳмӣ ки ё дар солҳои 90 махкам шудагианулям. Яъне мақсади гапам чия? Мақсади гапам яе ки Россия доли технологияое ки уже шудеса через блокчейн, яъне ҳар як пользовател фикри хича гуфта метавонад дигар, баъд дигар тудам осон мешава, ягон кас накрутка намекунад ва любой кас уже решат мекунад ки ки реально брид. Ва и решение худот бениҳоят решение хубай ва главни ҳамун сопернико розӣ бошад. Мухлиса фикр нест. Мухлис важен нест. Главни сопернико розӣ бошад. Нема, например, кадомера батл монум, например, ралли қати якам гап задам, гуфтам SMS голосование. Хеле гуфт ки мада фарқ надорад. Баъд чанд кас занг задам, нашод шуд ки ҳамон одамон розӣ бошанд. Ҳамон одамон розӣ бошанд. Акайш напса гуфтум, гуфт мадам фарқш нестай, SMS голосование. Аввал ма якам қатчон отдельно гап мезанам. Ба, например, уже да одамо мегум ки, например, организатори брат, ту чизера гуфти ки амихели ва мухлисои чиё розӣ шудан, иштирокчиё розӣ шудан, дигар ягон критика, ҳеҷ ка ҳақ надора хита критикават кардан, барои ки ту батла ташкил кардӣ, ту риск кардӣ, ӯ қадар сум расход кардӣ, ту маслиҳат пурсидӣ, ту гуфтӣ ҳамун иштирокчиёро ки амихели ки не ва ё розӣ шудан. Ё, уже якта батл гузарондӣ, ина ай решенияш ягон кас, ягон член гуфта, ягон кас но. ягон. Всё. Даже ҳамун, например, акай навикам занг задам, гуфтам ака, ай кори ҳамин кадаги ма шумо розиен? Гуфт 100%. Гуфтам ягон шубҳа пайдо кардӣ нашуд голосование? Гуфт акай бахан не, ҳама 100% ма гап надорам. Гуфт ягон гап хабар нест. Ма гуфтам раст ҳамин хел ки боша, как надай. Барои ҳамун худат ҳақ дорӣ ки именно чӣ хел ғолиба интихоб кардана пешниҳод кунӣ, иштирокчиҳо қабул ки кардан, тамом. Дуюм фактор чӣ буд? Дуюм фактор ӯ ки SMS голосование чӣ зарар дора? SMS голосование яъне ҳамун монанди футбол дорад ку футбола яъне гол шапак кунам ва бигӯянд ки ҳафта пас хеба аниқ мекунем ки брид. И SMS голосование ҳамия, яъне ҳамун кайфияте ки ҳамун ҷош даша нест мекунем. Ин ҳамин қадар минус дора. Лекин инам уже агар ҳам рафтан гира хел мекунем ки ҳами фанато яъне мухлисо уже чӣ бигӯм вучат мекунанд ҳами кора дигар вай ҳам ҳаётшон мебурора. Мега я ҳафта пас фаҳмидам. Не, ман просто кайфияти даҳму дурун ғолиба интихоб кардан дидам. Футбол мухлиси футболӣ медонӣ ки чӣ хела ҳамун ҷош да фаҳмидан ки чемпион мешава. Ин ҳамин қадар минус дора. Дальше баъд иҷада як чизи дига ҳам ҳаст ки судёо бисёраш ситуатсияро дуруст наметавонанд фаҳмида. Да ҳамин чи судёе ҳастанд ки бениҳоят рискҳои безеб мекунанд. Яъне бисёраш ҳамун бисёри реперо шиносои наздикшонанд протившон. Хай мебинад ки брачкаш бои доистай противш чӣ мекунанд, баъд ҷада бо на личном фронте кам тарак хеле гапҳо мешаванд, ким чӣ мешава, вакош ҳам мега ки ӯ хеле кард. Барои ҳамун и кори худ хубае ки ҳеҷ кара тай гап намемонӣ, комментария ҳеҷ кара ахорат намекунанд. Барои ҳамун ирам хубай барои судёҳоро ки ҳеҷ кара ахорат накунанд ва варианти интихоб кардагит, варианти ҳозира шуда варианте ҳасте ки решенияи кор ҳамин. То ҳамин қадар сола чӣ батле будагиай 50-50 қабул кардагиай халқ. ҳеҷ гуфтагиай ки вай шиносаш буд, ҳеҷ гуфтагиай ки доди худо ришад кард. Барои ҳамун решения да гап надорам. Ман як бор амира кардам дар батли Раҳмативу Райдер. ӯ қадар гап шунавидам, да чиво қарм кард. Бихи дига накардамаш. Лек худат
чотка гузарондиш бе ягон проблема ва маълум шуд ки российский компанияҳо хеле проблема надоранд, барои ки мо аз Тоҷикистон сар шуда будем, мо ҳам хеле проблема шуда буд. Хатоест ки решение мо на самом деле ман месодум, амина полный дидам, полный фикр кардам, гуфтум кадомида интересно бошад да площадкаи ма, наверное да площадкаи барори кор виступат кардан, да ами например ультиматима, ако ультиматима да мнение ма розӣ мешавад, кадоме ки набоша таваккалаш например ба Худо. Ози оста агар ҳеҷ кам намонад, ҳамаш розӣ мешаванд да мнения. Ма Ина пример UFC да Пётр Ян буд ки буд қати касе задай, ӯ қадар холош зиёд будай, боиш додиян. қати шон қати зад, шон қати. Охуна меган ки Пётр Ян бридай, не ки бой додай. Ина ми чизо иде человеческий фактор бозӣ карда, мумкин Пётр Ян из-за того, что ки украинец буд. Украинец буд, может ягон тишон маъқулш нашид, ё ки UFC гуфт ки мо намехоҳем, ҳама ма Украина дастгирӣ доранд, мо намехоҳем дастгириш кунем. Ягон ҷа любой хел фактор метавона бошад. Из-за этого всякое возможно. Акай доди Худо, например, шмози батли акай шнапсама пеш дагин, организовать кардагин, батли, например, ралика, батли Джокерам, далери беникам, полный айпеш дидагин, просто прогноз худут. Далери беник созай либо Джокер. И чисто прогноз худут. Ма Джокер да ягон вақт бовар надоштам ки вай зад финал буромад. Ма олям ҳайронам ки вай чӣ финал буромад. Барои ки ма да талантҳо меомад иштирок мекард, фақат як трека мехонд. Максимум ду трек хондагия. Дам 8 таван иштирок карда, может хато мекунам. Мумкин ки оли бигае акат чӣ гуфтесай. Ма фикри хидмат гуфтесам. Лек. Ами батли маъруф навик, ма я чиза омӯзонд ки Джокер метавона далери беника бизана. Рост мегӯӣ. Не ки ма боварӣ накарда ва боварӣ ма ягон рол бозӣ намекунам, сағира зад финал буромад. Лекин ака ихелаки далери беник да Питерам как уже чемпион шудага хитон яв намедонин. Далери беник я плюс дора ки да Питер монанди хонашай ва Джокер мумкин хича камтар нито чусад куна, ҳами қадар дискомфорт Джокер да метавона шава. А далери беник при всем уважении безответственнигиша да батл қати ки нишон дода буд. Қати кросс. Ха? Кросс мегӯм. Яъне далери бенигу қадош гросс задаш. Яъне Джокер метавона бизанаш. Но далери беник техникаш зурай, гапош зуран, харизмаш зурай. А Джокер ма Джокера ягон чӣ гуфта наметавонам чиш зурай. Овозаш зурай, хайна. Джокера овозаш да гап нест. Микрофон да ку овозша любой хел бироварда метавона. Тем более агар ба ин качество ки мо сёнка мекунем, на самом деле варианти созай некем. Рост мегин. Барои ҳамун Джокер туда бурдборӣ ва фикр мекунам. Мас агар ки бигӯ ки да ставкаи монам Джокер да. Ма медонам далери беник чӣ да тайёрай, лек далери беник тамбалай. Далери беник агар тамошо карда бошӣ, тамбалита партоки акай доди Худо та тамбал гуфт. Чтобы ки аки тамбал не ки ягон гапи безеб, ну просто сферада бра. Хай кадоме мебрай уже SMS голосование решат мекуна. Ма ягон рола бозӣ намекунам, лек фикр мекунам ба гуфти ма зур Джокер мекуна, барои ки ӯ сағира ҳеҷ ягон кас худашам ва филм боварӣ надошт, финал рафт. Ҳайрон шудем да финалу ма да финалу. Боз мумкин далер беним гай вай чун габас када лифт кади финал буромад. Эҷа главный ӯ да финал будут не. На самом деле нашод батли ки например шнапс қати акаи ралик чӣ гуфтанӣ? Шнапс инсоне ҳастад ки редка хеле слишком бад да ҳамун дурун медорад.
яъне слишком баъд редко сахт тайёр мекунам. Ман единственный сахт дар чӣ дагим дар батли MEB. шнапс хати MEB тамом ман дигар надидам тайёрии шнапса дар дигар ҷо. ман медонам шнапс чӣ дар тайёра чӣ коро карда метавонад, но 100% чанд нишон додагӣ нест. ман ралика любой вақте дагим максимально тайёр дагия. агар ки бугӯй ки овози тикида, овози ман раликда. овози шумо так як ман медонам ралик любой вақт инами қак чиза серьёзно қабул мекунад ва максимально хича вложить мекунад. лек шнапса ман медонам чӣ кор карда метавонад. агар ки бикна, бовар кун, ӯ батле ки худат мевонӣ байни ралик шнапс, батли аср мешава. Не ки агар ки бикна. агар ки акай шнапс ранги далери беник тамбалӣ накунад просто. шнапс тамбал нест. шнапс уже дар зиндагӣ любой чире дагияй ва ин чиз наметавонад барои вай рақами як цел мақсади рақами якш бошад. лек ки ралик по жизни войнай вай любой ҷода максимально серьёзно относиться мекунад. вай дар шнапс агар ки тайёрии ранги батле мебибина, вай метавонад. лек фикр мекунам ба гуфти ма ралик. ба гуфти шумо агар ки на самом деле ҳар душон тайёрӣ ки бинанд, на самом деле ба ин качествои ништяк бовар ки ба филм зала мекафонанд. хай акай доди худо ҳазор раҳмати калон бобой кага бишна як сухан кардем, дареғ надоштен, бо тем були дараи сафари пашти 24 саат. ҳазор раҳмати калон брат. чӣ хеле хитоб мегӯен брат. аканя агар соқ саломат рафтем тоҷикистон, ҳамин фикре ки бошад давоҷа шумо вай барен дар исмо далши фикри беҳтаринай. خیال میکنیم که آدمایی که خیلی باتل میکنن ما پلیبومو میخواهیم که یا باتل مونیم هم اوروی و یا بلند شوند نپرمین هم با کشتوی با بگیم میشه اگوی میشه اکای دادی خدا توکلت به خدا خداوند نگهبان شود. بیشتری میگفتن که تو قطعی اکای دادی خدا باتل برو، تو قطعی اکای دادی خدا باتل برو. هم مرمایی که ما باتلر نیستیم، ما ارگانیزاتور میگن شما قطعی باید اکای دادی خدا با باتل کنین. ما ماکسیموم باتلی خوردن میبریم. شید اگر یک ما با دوستین مسکو آمدین اکای دادی خدا ما شما بسیاری برگفتگیم همه وقت ما در پیتریم لوبوی وریم بیا چیست ایتانی ما یا مهمونیم همون استادیونی که پاستانی فوتبال میبرم کم کم سیون کرد نکنه پارتم همون استادیون میریم یا برو بازی میکنیم. обязательно. любое время бия ака ما مهمان دوست داریم انشالله یا مهمونی یا با پیتر با تماشا میکنی با سازه که کلاس уже تویستان زیسته موستا هوی میشوند. обязательно میام. ака جان мир вашему дому, бахал вас в гостях. Let's go. гап нест ака. салом алейкум. хоб ака. алейкум салом. бачако хайна акай доди худо хатам чаша кардем миненио акай доди худорам фаҳмидем бародаро. просто шумо чӣ я дастгирӣ комментария лайк рақами 7 ҳаёт монаим брорем тамом айму толка пешравӣ. мир вашему дому, бахал вас в гостях. Let's go. бародаро кия мехоҳад ки 300 рубл нахайлава кор куна бе гӯш ку ин омода замза максда заказ мекунад картаи Тинькофф дар тамоми шаҳри Россия бошӣ набошӣ доставкаш беплай. сими карта якмоҳа интернет. чо карди тенҷисозӣ интернетиш бо бигиай. як кашилокчаи дигар бо картаи Тинькофф. дар дили картаи Тинькофф 300 рубл ҳастай. информатияша ин меомода занг биза палибон мегата. тест ки ай карта намонӣ.
бародаро, шумо фикр накунед ки ҳамагӣ дар конкурси мо 3 мошинай. Не, дар конкурси мо ҳамагӣ 22 призай. 3 та ламборджинаи роксиски, 17 смартфон, 2 конверти 22 000. шумо мехоҳем ки соҳибои либо мошин, либо конверт, либо телефон шавед, ягон роҳи қиндиш нестай. ҳамагӣ бародаро дар конкурси мо 2222 дона билетакай. нархи билет 500 рубл. ин аз Сбербанк. агар ки хоҳӣ ки соҳиби ҳамё шавӣ, 500 рубл дар мепартой дар WhatsApp чек шавоӣ мекунӣ, соҳиби ҳамё мешӣ. Ин кул одиса.